сайёраи замин пурасрору нотакрор аст. ҳастанд мӯъҷизаҳои табиие ки бо намуди зоҳирии худ касро ба ҳайрат мегузорад. яке аз чунин мӯъҷизаҳои табиат сангҳои муаллақ дониста шудаанд, ки дар тамоми гӯшаву канори олам ҷойгир мебошанд. дар барномаи мӯъҷиза сухан маҳз дар бораи чунин сангҳо меравад. санги муаллақ дар боғи табиии Ергаки. ин машҳуртарин макон дар қаламрави Федератсияи Россия дониста шудааст. санг 600 тонна вазн дошта дар канори ҷарӣ ҷойгир шудааст. санг ки разми Ергаки маҳсуб меёбад, аксаш дар тамоми ашёҳои армуғонӣ инъикос ёфтааст. муаллақ будани санг то ҳол номаълум боқӣ монда, пайдоиши он низ мавриди омӯзиши мутахассисон қарор дорад. ногуфта намонад, ки дар ин макон офатҳои табиӣ аз ҷумла заминларзаҳо бештар ба назар мерасанд, аммо аҷиб он аст, ки он ба сангҳои муаллақ таҳдид намекунад. санги тиллоии Буддо. ин санги аҷиб дар иёлати Мони, Мянма, дар қаторкӯҳҳои Чойтиё воқеъ мебошад. санг муқаддас дониста шуда, ҳамасола аз он миллионҳо зиёраткунандагон дидан менамоянд. ин мӯъҷизаи табиат дар канори кӯҳ ҷойгир буда, бо тиллои гарон ороиш дода шудааст. таърихи ин санги муқаддас 2000 сола мебошад. аз ривоят бармеояд, ки дар дохили санг замоне будпарастон мӯи сари Буддоро гузошта буданд. аз ҳамин рӯ солҳои тӯлонӣ санг ба амсоли мӯъҷиза муаллақ буда, ба ҷарӣ сарозер намегардад. санги Киарат Болдинг, Норвегия. ин санг дар манзараи зебои табиат дар байни қаторкӯҳҳои ҷолибу нотакрор ҷой гирифта хеле аҷиб аст. санг хатари ҷиддӣ таҳдид намекунад ва шумо метавонед дар фасли гармо дар зери сояи он истироҳат намоед. мавриди зикр аст, ки бештар санг дӯстдорон ва хоҳишмандони омилҳои экстремалиро ҷалби худ месозад. сангеро ки айни замон мебинед, ин тасвир набуда дар асл вуҷуд дорад ва дар қаламрави шимолии Британияи Кабир ҷойгир аст. санг идл номгузорӣ шуда 30 метр дарозӣ дорад. аз ривоят бармеояд, ки замоне дар ин макон ҷодугарон ба сар бурда, дар зери санг анъанаҳои худро мегузаронданд. дар ин маврид саволе ба миён меояд, ки чӣ тавр як пояи ноустувор метавонад вазни ин қадар бузургиро аз худ намояд. ин савол то ҳол посихи худро меҷӯяд. харсанги азим, ки ба амсоли дарахти бет қомат афрохтааст, дар қаторкӯҳҳои Канада арзи ҳастӣ дорад. дарозии санг 9 метр буда, паҳнояш 2 метрро дар бар мегирад. ягон омили табиат ва мавҷҳои баҳр наметавонанд ба оромӣ ин харсанги азим азият диҳанд. кураи азимҷуса Кришна. ин мӯъҷиза дар қаламрави Ҳиндустон дар музофоти Маҳбалпурани ҷойгир аст. аз ривоят бармеояд, ки Кришнаи хурд равғани қаймоқиро хеле дӯст медошт. рӯзе ӯ дар рафти сайру гашт тасодуфан пораи нони қаймоқии худро гум мекунад.
бо мурури замон ин пораи нон ба санг табдил меёбад ва сокинони маҳаллӣ ҳамарӯза аз он дидан карда ҳамчун муқаддасот мепарастанд. кас агар назар афканад фикр мекунад ки санг ба рӯяш афтода ӯро сарозер мекунад, аммо дар асл санг хатаре надошта дар рӯзҳои гармии тоқатфарсо сокинони ҷамъомадаро аз нурҳои ҷӯшони офтобӣ нигоҳ медорад. канон бо номи боғи худоён. ин минтақаи аҷиб дар қаламрави иёлати Колорадои Амрико вуҷуд дошта, аз сангҳои азимҷусаи тиллоранг иборат аст. бештар сайёҳон барои дидани санги калонҳаҷми ғайриоддӣ меоянд, ки симои киштиро таҷассум мекунад. сангеро ки айни замон мебинед дар асл вуҷуд дошта аз ҷониби рассом-дизайнер Билл Дан сохта шудаанд. Билл Дан дорои маҳорати мувозинати сангҳоро дорост. кас ба офаридаҳои ӯ агар нигарад ба тааҷҷуб меояд. аз ин рӯ рассом бо як қатор рассомону наққошон ҳамкории судманд дошта барои аксҳои ҷолиб ва ҷалби бештари хоҳишмандони дизайни чунин сангҳоро ба вуҷуд меорад. ин хеле зебо, диққатҷалбкунанда ва нотакрор аст.